Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахштеҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон ки ҳамашон баҳри шумо омода шудааст. Ҳастаи мошинои советски BMW, Lexus RX ва Opel Hatchback ва дигар ҳамон мошино ҳастанд ки Toyota Camry. Ҳамаш мошинои арзон бадарон ки баҳри шумо мисол ҷудо карда гирифтем аз фурӯшандаҳо, ҳамашон фаҳмода метиҳем. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо далкора мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошед, инам хел сурат, маълумот, адреса нависа роя кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Курс имрӯза бадарон номаълум аст, барои гуфта наметавонем, узри зиёд, навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадрон BMW семёрка 760 аст ки соли бароишаш 2004 сол, бензини холӣ, мотор 3.5 литр, коробка автомата, системи мошин мегад бениҳоят тоза. 4 та балон мегад пачка, 4 диска, электропакет, кондиционер, мотор беҳтарин, мошин мегад тонировкаш мегад 2 моҳи дига мондаги аст. Балон ходовой кадагӣ ҳамаш 100% кожни салон, монитор ҳамаш 100% кор мебадрон. Салон бениҳоят тоза, кожни ҳамаш 100%. این ماشین در ناحیه 5 قرار دارد و فروخته میشه به نرخ 85000 سومونی. ارزان هم میشه میگه واریانت های الیش هست. اگه اوپل استراجی باشه کاروان کتی میگه الیش هم میکنیم. کدومی که سوم کتی میگه ارزان میکنه. کدومی که الیش توقع با اوپل استراجی که دیگر هم ماشین میگه در کور نیست، دیگه کتی الیش نمیکنن. نرخ ماشین 85000 سومونی باز ارزان میشود در ناحیه 5. دو تا رقم است، هر رقمشون کور میگه دومی که رقمشون ده ایمو واتساپ پیوست دارن. مرا دیگه معمولا ماشینچه تنجا که خیلی که دستی یک گودام ده گشتگی یکم راسخود دارد توزه سلام بدرون مرا زنگ زنه. دی ماشین فروشی نوبتی است بدرون دایو تیکو است که سال باریوشش 1996 بنزینی خالی موتورش 0.8 لیتر коробка механика سیستم ماشین میگه نخدو بدرون ماشین میگه توقع بنزینی خالی کدی коробкаш механика سیستم ماشین میگه خوبه. اینم خیلی رادنو کراسکا بود. اینم خیلی از الکتریک دامش کار میکند. دستروشنی فروخته میشه به نرخ 12000 سومونی با ارزان تر میشود. این ماشین میگه در تریتوری دوشنبه قرار دارد. دامونی که میخرن ولی چی آماده از پیش بینن. خب رقمشون میگفون است کدومش مگر خریداری انیق باشید مرا دیگه معلومات پروژه از صاحبشون گیریم با کم تر دیگه ارزان میشود. شما در مخالی ماشین فروشی خانه، زمین، کوارتیر، چیزی که برای فروختن برای رکلام داشته باشه صورت معلومات شما فروشده میگذاریم. سه ماشین فروشی نوبتی است بادرو مرسدس بنز سه کلاس که سچکا پراستوی سفید سال باریوشش 1995 سویچ فروش دیزل موتورش 2 لیتر коробка механика سیستم ماشین میگه نخدو ماشین میگه تا آخر سال میگه حجت دارد راسخود میگه 6-7 لیتر میگه صاحبشون در سطح درونی شارده میگه صاحبشون 6-7 لیتر میگه راسخود دارد ماشین نخدو میگه همش 100% اومده است پیش بینین لوک الکتروپاکت 4 диска 4 балони 70% дорад. Дастрошни фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ бадрон бо арзона мешавад. Ин мошин дар душанбе 102 микрорайонда қарор дорад. Кадоми шумо агар харидори аниқи бошед, агар наличи сумкати на рақамошон тисела кор мекунад, дигар маълумоти пурраша мегирем. دوستان از لایکتون فراموش نکنید. چی ماشینی که میخرید در کامنت نویسید. ماشین گفتگی شما را جدا کرده در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم. شما اگر خیلی ماشین داشته باشید اما در روی کردن صورت معلومات ما رکلامش میکنیم. چهار ماشین فروشی نوبتی است بادرو اوپل استراجی است بادرو که اوپل استراجی سپورتیونی یعنی دوداره است بادرو پیشکی گویمتونه سربریست سوید سال پریوشش 1998 بنزین گاز دارد کار میکرد موتورش پراستوی 6 لیتر коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарин бадрон мошин мегад спарти дудара мегад раднои краска ҳама ҷош кор мекунад мошинчада мегад гап нест мегад соҳибшон омада бинед мегад маъқултон мешава бениҳоят тоза нархи мошина мегад 32000 гуфтасем бо арзонтар карда метиҳем мегад ин мошин дар территорияи душанбе дар ҳамин рақам мегад ватсап дорем мегад кор мекунад ватсапш танҳо мегад дар ватсап нависед номероша мегад кушта мондагем тоқа ватсап кор мекунад мегад дар ватсап нависед кадоме ки харидори аниқ бошад адреси мошин душанбе ва нархаш 32000 сомонӣ маҳрамат кадомтон мехаред дар ватсапшо нависед. پنجم ماشین فروشی است بادرون هست Lexus RX است که خیلی سویتو سال باریوشش 2004 سال
бензин газ дорад, кор мекард, мотори 2.4 литр, коробка автомат, сайстари мошин мегӯяд беҳтарин бадрон, мошин мегӯяд 100% кам будиша нагуфтам. 4 та балон 80%, 4 диска, электропакет, кондиционер, лифт, кожаный салон, магнитофон, задний камера, родной краска, мошин мегӯяд беҳтарин ҳолат. Хай кам будиша нагуфтам, барои кадомтон агарам хел Lexus RX мехем 2004 сол, маълумоти пураша як бор дига аз соҳибашон гирем. нархи мошина мега 85 та гуфтасам, бо арзон намеша. ин мошин дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомида қарор дорад. одамоне ки наличие мегиранд бо арзон мешавад 85 000 сомонӣ. рақамо пӯбда тисела кор мекард. марҳамат дига маълумоти аниқ ва пураша аз соҳибашон занг зада гирем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Daewoo Nexia ҳастае ки соли 1694 бензин газ кор мекунад. мотори 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мега нахаду беҳтарин мошин. моторш мега қати хадавои ҳамаш кадаги 100%, документш буд шудага, балон мегад хай як 50% средния мега соҳибшо балонша нав мекунӣ хоҳен. хоб салонша мега тоза, родной краска сафед, мошин мегад дастрош мефра бо нархи 12500 сомон бадрон, бо арзонтара мешавад. ин мошинам дӯстон аст дар территорияи Душанбе пойтахта қарор дорад. бисёр мошинои имрӯза бадрон, яъне ки бисёртараш аз территорияи Душанбе пешниҳод шудаги аст. 12500 мега одамоне ки наличи мегиранд бо арзонтар мега, не ки одамоне ки мехаранд мега. одамоне ки намехаранд мега беҳуда нороҳат накунам, барое ки одами коргар мега штобе ки вақти мона вақтшонам нагиранд. рақамошон дар поини видео марҳамат тамос гиред. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Vectra A ҳастае ки светои сафед, соли 1690 бензин газ кор мекунад. мотори 8 литре, коробка механика, системи мошин мега нахаду. мошин мега айҷош заводид мешавад, меравад, мебиёяд, корта опшон мега буд мекунад. мошин мега ҳолати хуби средни, яъне ки на зури зур, на безеб. дастрош мега соҳибшон бардод ҳамин хел гуфтиян. нархи мошина мега 13000 сомонӣ астае. одамоне ки наличи сумкати мегиранд мега арзон қарз алиш уман намешавад. ин мошинам дар территорияи Душанбе қарор дорад ва соҳибшон ҳамин хел гуфтиян ки беҳуда занг назананд. дӯстон аз ин маълумотое ки буданд ҳамаша соҳибшон гуфтаги аст ки мисол мо амра ба шумо пешкаш кардем. хай хулоса худатон бироварда гирин. 13000 сомонӣ муомила дорад ва мегӯяд беҳуда занг назанам. мошин дар территорияи Душанбе, рақамошо тисел марама. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст бадрон ВАЗ 21012 ҳастае ки соли 2004 сол бензин газ дорад, кор мекунад. мотори 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд хуб аст. соҳибшон ҳамин хел навистиям. мошин яксола ҳуҷҷат дорад, салон тоза, родной краска, балонош 60-70%, мошин мега нахаду бадрон хай балон средняк 60% гӯё мешавад. хоб ина мошина мега 13000 сомонӣ аст. инашам бо арзон мешавад. инашам бадрон дар территорияи Душанбе чӣ хеле гуфтам, бисёр мошино аз территорияи пойтахт қариб ки пешниҳод шуда, бисёрш аз ҳамон тарафа ҳастае. мошин 13000 сомонӣ аст. камтар муомила мешавад. ин рақамошон ҳастега аст. дига маълумотоша гирен. яксола ҳуҷҷатам доштае. шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, дӯстон азиз, барои реклама кардан, сурат, маълумот, адрес, рақам маша нависта бекунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. лайкото назанед ва навбар дар ватсап имо подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тега аст мошинои советский ҳастае ки ВАЗ 21015 соли 2002 сол бензини холӣ, мотори 1.5 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега нахадо, не ки бадрон маълумотои мошин хело кам астае. кадомито ки кадомиша ки мехарем бо як бор дига кам будиша пурсен. мошин родной краска серебриси, номеро транзит, 4 балонои средни 60% бадрон, салоншам тоза, нахадо қарор дорад дар территорияи Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 12000 сомонӣ. бо камтар дига муомила мешавад. 2002 соли бадрон ки кам будиша гуфтагӣ нест. кадомито ки харидори аниқ бошен бо як бор дига хартишон пурсида ва аниқ када мегирен. марҳамат, рақамошон мегафон аст, занг зада хатишон савдо када пурсен. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон бояд тега аст ВАЗ 2102 ҳастае ки мошинои советский, светои серебристи, соли 2004 сол бензин газ кор мекунад. мотори 1.6 литр, коробка механика, системи мошин бадрон нахаду астае. чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш мекунед ки фақат ам хали мошинои советский ВАЗ 2102 04 07 06
09 ҳам хеле мошина монем ина бардорон ина 012 шам мондем 010 шам ва дигарошам мондем ки ҳамашо баҳри шумо закасои шумо ҳастанд нархошон арзонае. ин нархи мошина мегӯяд 13500 сомонӣ гуфтесем бо арзон мешавад. инашон бардорон дар территория Душанбе пойтахт қарор дод. газ бензин ҳамаш кор мегӯяд рақамҳои соҳибшон дар поини навор ҳастанд на навистагии мегафон марамат дигар маълумотои пурра шагирем мошинча арзон 2400 мисол нархшда арзанда ҳастае. лайкора фаромӯш накунед ва навора дар WhatsApp имо подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон ваз 2106 ҳастае ки мошинаи советский соли барои 1989 ки ранги солҳои 2006-2004 бадрон. сӯзишфурӯш бензини холӣ мотори 1.5 литр коробка механика ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин мошинча мегӯяд бениҳоят тоза мегӯяд барои худ мегӯяд тайёр кардем яки сум дар кора мефурӯшем. баллон мегӯяд 4 та пачка краскаша мегӯяд нав кардем мошин мегӯяд полни худ губкават кардаге мотор нав кардаге раднои краска салон тоза баллонаш нав 100%. мошина мегӯяд 16000 сомонӣ гуфтесем бо арзонтарам мешавад. ин мошина батон дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. одамоне ки мехаранд наличи харидори аниқ бошанд биян аз пеши капоти мошин яъне ки дар пеши капоти мошин ягон муомила савдо мекунанд. муомилаи хуб доранд мегӯяд соҳибшон рақамошон мегафон. мо бисёри баъд хай гап намезанем маърамат дигар маълумотша гирем. 12 мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдон Toyota Corolla ҳастае ки светои сафед соли барои 2009 сол бензин газ кор мекард мотори 8 литр коробка автомат сайстаи мошин бадрон беҳтарин. мошин 4 диска 4 та бронаи нав кондитсионер электропакет хобкошни салон ҳамаш сертификат шуд ҳуҷҷат тонировка задагӣ пуштагӣ чизо ягон маълумотои пурра додагӣ нест. барои ҳамин кадоритон мехарем аниқ када мегирем. Toyota Corolla 2009 сол бензин газ мотори 1.8 коробка автомат. нархи мошина мега 75 та гуфтесем бо арзонтар мешавад. ин мошин дар территория Душанбе да қарор дорад. нагуфтем ки номероша қатиш метия намета инаша аниқ када гирем барои ки ин номероша худош қимат аста ин ба фикрам адил не. одамоне ки наличи мегира бо арзонтар мекунанд. ин мошин дар Душанбе 75000 сомонӣ маърамат дигар маълумотои пурра ва аниқташа аз рақамо поимда мегафона зангзда пурсем. дӯстони азиз шумо агарам хали мошинаи молодёжни мошинаи боркаш мошинаи чӣ хеле ки набошад техника ё ки хона замина квартира чизе ки набошад роҳӣ кунед мо фурӯшта мегузорем. хоб ин бо 12 мошини фурӯшӣ то видеои оянда худо нигаҳбон.